Киай? Ассалому алайкум. Назай, сози, саломатӣ, Назай. Шинохти мара? Саломатӣ хуб, ҳама тинҷай? Корбор хуб, ҳама Назай. Мара шинохти, охи, боғбон, тракторист, боғ да буде. Ку аз се рӯз шид ман шуморо кофтесам. Саломатӣ, Назай, тинҷай. Шумо медонед, шумо ҳами одамо одамгарӣ гуфтани чи? Фаҳмидед аз зиндагӣ одамо одамгарӣ ай? Хай, чи ма ҳами хе СМС метам телефони худам да, ҳами хе занг мезанам телефони хидмат шумо ҳами хеле ба медизе остак меҳр муҳаббат хати. Наход телефона шумо ҳам хеле бераҳмона бидизе ба худо. Охир ба занг мезанам ақаллан я СМС ма ҷавоб наметиҳед шумо. Чи бе шумо хеле шумо? Бо ма дилам сӯхт шумо да айбоқ иқа ангуру себ пев нок пок овардам, дулона овардам. Мо хе одам нестем, фаҳмидӣ? Ина бигӣ ниёро ба мехӯрӣ. Ҳам телефон ба сари телефоном. Медонӣ ҷон, телефонта фурӯхтам. Ҳами пулаш ба наздикӣ биёям метавонад. Майли? Во, ита диза бераҳмуш. Я 6 моҳай ҳамун телефони ман дар сомонтиҷа яка занг намезана, ҳеч ка намехарам. Фаҳмидӣ? Хеле нака одама. Биё телефони маро биёр тез. Фурӯхту мегӯ. Диди камтар нимколаҷон харовак хиёлу я тамашқ мекунӣ марам дар боғ ҳар саҳар 13 метр медавам. Чӣ гуфтӣ? Биёр телефоно гуфтесам. Ози ку? Ҳами қай меҳр бастагимта. Агар мезадама, мемардӣ. Меҳр бастагӣ? Зи сӯзи ишқи ман ҷонат бисӯзад. Ҷаҳон дар пеши чашмонат бисӯзад. Ҷавоби СМС-ҳоямро надодӣ, дуо гӯям ки телефонат бисӯзад. Вой, ту дили маро оҳу кардӣ ба ин гапот, ба ин широт. Раҳмат. Медонӣ ман чӣ фикр кардам? Чӣ? Телефони худам эй раҳмат. Е 3 рӯза бе телефон хиёл кардам ки я парамо давлени зада телефон кофта гаштам. Ҳақиқат ту дузи ба инсоф будӣ. Раҳмат. Эй медонӣ чӣ? Ту ба ин корот ку ман туро якбора бисёртар бо дӯст доштам. Барам туро дӯст доштам. Медонӣ ҷон, ман ранги ҷурам, хона надорам, мошин надорам, пул надорам, лекин дар ҳақиқат ишқи пок дорам. Туро дӯст медорам. Дар ҳақиқат маро дӯст медорӣ? О, ман туро айҷон ман зиёд дӯст медорам. Агар маро айростӣ дӯст бидорӣ ку? Номерои ҳамуҷуратате. Сади ҷон. Лабай. Охи аэропорт расидем, ту кай мада билет мегирӣ? Бе билет куҷо мерама? Э, Отиҷон, ма барвақт билети туро гирифтам. Кай гирифтӣ? Қадам ба қадам қати маи ку. О, ина. Ай авиакассаи Шаҳноза. Чӣ хеле? Ин ҳами 5 дақиқада билети тайёр мекунам. Уй! Номеракҳои азизи ма, агар барои шумоам билети самолёт дар кор бошад, ман ҳама ватсапи авиакассаи Шаҳнозада занг бизанем, дар 5 минут соҳиби билет мешавем. Рафтем бачам. Ассалому алайкум, духтари хушрӯ. Ва алайкум. Чӣ кардӣ? Шӯхӣ. Шӯхӣ, куҷо мере? Шинос мешавем, рафтем. На ки хе ба худо. Ман не, ман шинос намешавам. Гапам партофтӣ, бишин. Бе, охи, ман худам мешинам, ман худам. Хиёл кардӣ, ман тарсидам мешинам. Салому алайкум. Мемои Шаҳноза. Сози тинҷ, номат Дилшод. Соз тинҷ. Аки ҷои? Ҳа? Аки ҷои? Ман ҳамиҷа не боғ да, ман боғбонам ҳамиҷа да боғ. Хушрӯ бишин, хушрӯ шин. Шин хе метавонам. Ба шиноста мешӣ? Шинос шидагим, ҳақиқат шумо мешавам. Шумо якум бор дар ҷо дистам. Ман шуморо якум бор дидам. Шумо наомаде инҷа? Туро дидам. Чӣ ки маъқул шуда. Ба худо? Ман маъқул шидам шумо да. Ман инҷа нав омадагим, дидистӣ? А, нав. Навай дидистӣ? Ин мошини худтона? Мошин дорам, хона дорам. Хона мошин дорӣ? Ман дорам, ман инҷа як я айб дорам. Тоқай. Тоқай? Охай, я чӣ бигирӣ охи ягон? Ха, ман уже ёфтум кира гирам. Ту боғбон, ту чӣ дар кора боғбон? Биё. Чӣ хема боғбон? Ма ин боғҳо ҳамаш ин дарахтора ку ҳамаша, ҳамин дарахтора ҳамаша мо вай мекунем, об метиҳем, вай мекунем, дулона. Хушрӯ куртка. Эй, нав гирифтум ира. Ин раиси боғ гирифт ма додак. Соз фасон. Хай, созе дигар. Соз. Ман мерам, мегум, ососа шумо. Пага биём ба сарат. Ба сари ман? Не, ташвиш накаши, ман худам мерам. Гӯш кун. Автобус қит. Имрӯз да ту тайёрӣ би, либосҳоро ҷамъ кун, пага ба сарат меом, мерем. Дар квартираи ман мести, чӣ дар кораита? Квартираи шумо да? Бо уже мо ду се касем, додарам, акам. Майли, любой тадбир. Додарои ту додарои ман. Раҳмат, раҳмат, Давай. апа, раҳмат, худо мехирсанд. Майлиш, Кори кор. майлиш, шумам, Давай, шумам. хай. Майлиш, назмоне. Чӣ ном дошти ки? Шаноза. Апа Шаноза, майлиш, майлиш, Да, хуб, давай. майли. Хай. Биёй бо тарафои мо, а? Боғ кае ки омада, ҳанӯи ма гавзане, Салими трактор бугу, медонам. Оҳ! Майли. Ай, духтари хушрӯ буда, номроша нагирифтем да. Шаноза, номаш хушрӯ, чанд хушрӯ. Номроша. Ай, телефони ма нест, кошелёки ма нест. Э, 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 дуз буда, э. Э! Э, ноширки дуз, иҷа биёр телефон ба Шаноза.